чин, Русия ва Амрико сармоягузорони асосии истихроҷи маъданҳои Тоҷикистон номида мешаванд ва мақомот аз рушди ин соҳа мегӯянд. Аммо бо вуҷуди ин, Тоҷикистон барои коркарди садҳо кони нави кашфшудааш сармоягузор меҷӯяд. Бо ин ҳадаф дар шаҳри Душанбе нахустин ҳамоиши байналмилалии истихроҷи маъдан баргузор шуд. дар он раҳбарони бештар аз 300 ширкат аз кишварҳои шӯравии собиқ, Амрико, Аврупо, Осиё ва давлатҳои араб бо имкониятҳои сармоягузорӣ дар бахши кашф ва истихроҷи маъданҳои Тоҷикистон суҳбат карданд. дар ҷумҳурии зиёда аз 800 конҳои кандани фоиданоки 60 намуди маъданҳои минералӣ кашф шуда бошанд ва аз дар заминаи ин конҳо имрӯз корхонаи азими кишвар кор ва фаъолият мекунанд. ҳоло аз ин 800 коне ки гуфта шуд, ҳамагӣ 100 кон мавриди коркард қарор дорад. дар бахше аз онҳо маъданҳои нодир вуҷуд доранд ки истихроҷи онҳо таҷҳизот ва фанновариҳои навро талаб мекунад. дар Тоҷикистон 10 намуд металлҳои креативие ҳаст ки аз ҳамин металлҳо тамоми ҷаҳон ҳозир ки бояд ки бархурдор бошад. мо як корхона сохта истодаем, корхонаи коркарди литий ва аз соли имсол ба анҷом мерасад. Соли оянда мо истихроҷи литийро сар мекунад. Шархан Иран, муовини вазири саноат ва сохтмони Қазоқистон мегӯяд, кишвараш моил аст ки дар истихроҷи маъданҳои нодири Тоҷикистон ҳамкорӣ кунад, аммо дар оянда ва феълан шароити ин сармоягузориро меомӯзад. ҳоло маъданҳои сахти фоидаовар, махсусан маъданҳои нодири зеризаминӣ талабгори зиёд дорад. дар робита ба ин ширкатҳои Қазоқистон омодаанд ки дар қаламрави Тоҷикистон кор кунанд, хусусан дар бахши иктишофии маъданҳои нодир аз ҷумла уран. ман фикр мекунам ки ҳамин ҳамкорӣ ба манфиати дуҷониба хоҳад буд. Абдуллоҳ Ашуруф, коршиноси масоили иқтисодӣ бар ин аст, дар Тоҷикистон шаффофият дар дастрасӣ ба захираву шумораи конҳо ва хароҷоту даромади ширкатҳо тақрибан вуҷуд надорад. аз ин рӯ моил кардани ширкатҳои хориҷӣ ба ин ришта осон нест. барои ҷалби бештари сармоягузорон барои истихроҷи маъдан аз конҳои дар Тоҷикистон, сармоягузорони хориҷӣ пеш аз ҳама ба маълумоти бештар ниёз доранд. бинобар ин ҳукумати Тоҷикистонро месазад ки ҳарчи бештар дар бораи истихроҷи маъдан, зарфиятҳои кишвар, шароити сармоягузорӣ бештар маълумот паҳн кунад, тариқи матбуот ҳам нашр кунад ки ҳам ҷомеа дар ин бора маълумот дошта бошад ва ҳам сармоягузорони хориҷӣ. ин ки мақомоти Тоҷикистон аз ифшои маълумот дар бораи истихроҷи маъдан, захираҳо, имкониятҳо сарпечӣ мекунанд, ин дар ниҳоят бар зиёни кишвар меанҷомад. ҷустуҷӯи сармоягузорони нав барои захираҳои маъдани Тоҷикистон дар ҳоли ҷараён мегирад ки баҳсҳои додгоҳии сармоягузорони хориҷӣ бо ширкатҳои дохилӣ ва мақомот ба хоҳишмандони эҳтимолӣ дар бораи шароити кор паёми зидди шиорҳои форуми маъдани Душанберо медиҳад ва онҳоро беқадр мекунад.